Сархати муҳимтарин хабарҳо: селу обхезӣ дар Тоҷикистон, рақси Толибон дар назди мазори Аҳмадшоҳ Масъуд баҳсбарангез шуд ва дар ҳамлаи нерӯҳои Русия ба театри Мариупол 600 кас кушта шудааст. Дуруд бинандаи азиз, барномаи навиди бомдодӣ аст, ки бо охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз 5 май аст. Боронгариҳои як рӯзи ахир боиси омадани сел дар чандин минтақаҳои Тоҷикистон шудааст. Тибқи наворҳое ки дастраси Радиои Озодӣ шуд, баъд аз зуҳри 4 май бар асари омадани сел як пул дар ноҳияи Панҷ хароб шудааст. Сел ҳамчунин бар роҳи миёни ноҳияи Панҷ ва Ҷайҳун осеб расон. Дар як наворе ки ба дасти Радиои Озодӣ расид, дида мешавад, ки сел роҳро хароб кардааст. Муаллифи ин навор мегӯяд, ки ин роҳе аст, ки Панҷро ба пойтахт пайваст мекунад. Масъулини бахши ҳолатҳои фавқулода дар минтақаи Кӯлоб рӯзи 5 май ба Радиои Озодӣ гуфтанд, рӯзи гузашта об ба замини назди ҳавлигии 30 оила осеб расондааст. Масъули бахши ҳолатҳои фавқулода дар минтақа гуфт, хатари омадани сел ба тамоми шаҳр хеле зиёд буд. Сел ҳамчунин чанд сар гӯсфанду бузро дар ноҳияи Восеъ бурдааст. Хабарҳо аз омадани сел дар баъзе аз минтақаҳои вилояти Суғд ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шуд. Масъулини Кумитаи ҳолатҳои фавқулода то ҳол дар ин замина расман шарҳе надоданд. Маълум нест, ки офати табиии рӯзи гузашта дар кишвар оё талафоти ҷонӣ дар пай дошт ва ё не. Хисороти расида ҳам маълум нест. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон қаблан ҳушдор дода буд, ки хатари омадани сел дар кишвар то рӯзи 6 май зиёд аст. Бинандагони азиз, мо ин мавзӯъро пайгирӣ дорем ва дар сурати дарёфти иттилои бештар шуморо дар ҷараён мегузорем. Гурӯҳи Толибон, ки 8 моҳ аст дар Афғонистон ҳукумат мекунад, додани ҳуҷҷати ронандагӣ барои занону духтаронро манъ кард. Бахши дарии Садои Амрико менависад, масъулини бахши бозрасии роҳи ҳукумати Толибон ба марказҳои омӯзишии ронандагӣ дастур доданд, ки дигар ба занон ҳуҷҷати ронандагӣ надиҳанд. Пеш аз омадани Толибон ба қудрат дар шаҳрҳои гуногуни Афғонистон занони зиёде ронандагӣ мекарданд. Ҳоло дақиқ нест, ки Толибон ронандагиро низ барои занони афғон пурра манъ мекунанд ва ё не. Амалкардҳои гурӯҳи Толибон дар робита ба занону духтарони афғон интиқодҳои ҳомиёни ҳуқуқро ба миён овардааст. Аз ҷумла ин гурӯҳи тундрав то ҳол барои таҳсили духтарони аз синфи 6 боло иҷоза надодааст. Ҳамчунин даҳҳо занону духтарони афғон баъди ба қудрат расидани Толибон аз кор дар идораҳои давлатӣ маҳрум шуданд. Ҳомиёни ҳуқуқ бо ишора ба ин амалкардҳои Толибон мегӯянд, ки ин гурӯҳ зиёд тағйир накардааст. Аз Афғонистон як хабари дигар ҳам дорем. Рақси гурӯҳе аз сарбозони Толибон дар назди мазори Аҳмадшоҳ Масъуд дар Панҷшер баҳсбарангез шуд. Як гурӯҳ аз сарбозони Толибон ба муносибати Иди Фитр дар назди мазори Аҳмадшоҳ Масъуд рақси паштунӣ атан карданд. Ин рақс, ки аз пойкӯбӣ иборат аст, хашми бисёриҳо аз ҷумла тоҷиконро барангехт. Ориф Раҳмонӣ, узви пешини Маҷлиси намояндагони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, дар Твиттер навишт, ки ин кори Толибон таҳқир ба мазори Аҳмадшоҳ Масъуд, Панҷшер ва ҳамчунин ҳурматшикании тоҷикон аст. Бархе дигар навиштанд, ки ин кори сарбозони Толибон боиси барангехтани низои қавмӣ мешавад. Забеҳулло Муҷоҳид, сухангӯи гурӯҳи Толибон, гуфтааст, онҳо ин наворро тасдиқ намекунанд, вале Муҷоҳид таъкид кардааст, ки ин кор хато буд ва онҳо талош мекунанд аз такрори он пешгирӣ кунанд. Аҳмадшоҳ Масъуд, маъруф ба шери Панҷшер, яке аз чеҳраҳои шинохта дар миёни тоҷикони Афғонистон мебошад, ки дар солҳои 90 асри гузашта алайҳи Толибон ҷангидааст. Ӯ соли 2001 аз сӯи 2 араби узви Алқоида дар либоси рӯзноманигор террор шуд. Туркия яке аз камтарин кишварҳоест, ки роҳи ҳавопаймоҳои Русия ба он боз аст. Он барои шаҳрвандони Русия виза ё раводид надорад. Ҳамин роҳи осону арзон Туркияро ба маконе табдил додааст, ки русҳои гурезон аз саркӯби Путин ва паёмади таҳримҳои ғарб онҷоро барои кору зиндагӣ интихоб мекунанд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Зарангези Наврӯзшоҳ. Андре барои худ ва дӯсташ чойи русии дӯстдоштаашро дам кардааст. Таъми ин чой ӯро ба ёди кишвараш мебарад. Андрей моҳи гузашта баъди шурӯи сару садоҳо дар бораи даъвати саросарии ҷавонон ба сафи артиш ба Истанбул фирор кард. Вақте ба ман хабар доданд, ки мумкин аст ба артиш даъват шавам, дар 2 соат либосамро ҷамъ карда, аз Русия берун шудам. Ман одамонеро медонам, ки кӯшиш доштанд Русияро тарк кунанд ва пулис ба онҳо суҳбат кардаву мепурсид, ки чаро аз кишвар мераванд. Ман Истанбулро интихоб кардам, зеро ин ҷо дур нест. Ман дар бораи ин шаҳр каму беш маълумот доштам. Ин ҷо ҳама ҷо бо забони русӣ суҳбат мекунанд. Истанбул бо Русия равобити таърихӣ ва таҷрибаи қабули русҳоеро дорад, ки бо сабаби нооромӣ аз кишварашон фирор кардаанд. Туркия яке аз кишварҳои ангуштшуморе мондааст, ки ҳавопаймоҳои Русия ба он парвоз мекунанд ва равуо ҳам бераводид аст. Аз ин рӯ аксари русҳо ҳоло дар ин кишвар паноҳ мебаранд. Гурӯҳе ҳам мехоҳанд тавассути Туркия ба давлатҳои Аврупо роҳ ёбанд. Ман ин хабарро хондам ва фикр кардам, ки марзҳо баста мешаванд. Фикр кардам, ки ин ҷо охирин роҳ барои рафтан аст. Шумо метавонед бо роҳи осон аз Русия ба Аврупо биравед. Аввал бояд ба Истанбул сафар кунед ва баъд ба Аврупо. Дӯстони зиёди ман дар хориҷи кишвар зиндагӣ доранд. Онҳо сайёҳат рафтанд ва дигар барнагаштанд. Аксари русҳо ҳоло дар Туркия моликият мехаранд. Ин имкон медиҳад, ки онҳо сармояи худро ҳифз кунанд ва ҳатто шаҳрвандии Туркияро бигиранд. Барои ширкатҳои туркӣ ҳам ин як фурсати хуб аст. Ҳатто берун кардани Русия аз низоми интиқоли пулии Свифт ҳам барои харидории моликият дар Туркия монеа намешавад. Онҳое, ки дар ҷустуҷӯи барнома барои гирифтани шаҳрвандӣ ҳастанд, бештар ба сармоягузории амвол дар Истанбул таваҷҷӯҳ доранд. Ҳоло ба далели маҳдуд шудани хадамоти Свифт мардум барои интиқоли пул мушкил доранд, вале роҳҳои дигар ҳаст. Махсусан криптовалюта як роҳи хеле хуб барои интиқоли пул ба Туркия аст. Андрей мехоҳад ба Аврупо биравад ва зиндагии навро шурӯъ кунад. Ҳоло Андрей бо ҳамватанони дигараш, ки низ аз Русия фирор кардаанд, дар Туркия зиндагӣ дорад, кишваре ки ба паноҳгоҳи аслии мардуми рус табдил ёфтааст. Наздики 600 нафар дар натиҷаи ҳамлаи ҳавоии артиши Русия ба театри драмавии Мариуполи Украина рӯзи 16 март кушта шудааст. Ин рақам тақрибан 2 баробар бештар аз рақаме аст, ки мақомоти шаҳри Мариупол эълон карда буданд. Дар бинои театр наздики 1000 кас паноҳ бурда буданд, менависад хабаргузори Associated Press бо такя ба таҳқиқоти худ. Рӯзноманигорони хабаргузории мазкур ба 23 тани зинда монда суҳбат карда ва аксу наворҳои он фоҷиаро ба таҳлил гирифта, дар натиҷа ба чунин хулоса расидаанд. Рӯзноманигорони Associated Press намои 3D театрро сохтанд. Шоҳидон дар асоси ин намо нишон доданд, ки одамон дар кадом кунҷу канори дохили бинои театр паноҳ бурда буданд. 16 тан аз шоҳидон ба хабаргузорӣ гуфтанд, ки бино пур аз паноҳандаҳо буд. Одамон дар утоқҳо ва долонҳо қарор доштанд. Ҳамаи пурсидашудаҳо гуфтанд, дар наздикии ошхонаи бино наздики 100 кас қарор дошт. Ҳамаи онҳо кушта шуданд. Бахши як рӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдиматон мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ дар рӯзи 5 майро фаро мегирад. 5 май. 5 майи соли 2020, дар авҷи пандемияи коронавирус дар Тоҷикистон, вазири беҳдошт Насим Салимзода, ки то охир мегуфт, дар Тоҷикистон коронавирус вуҷуд надорад, аз мақомаш барканор ва ба ҷои ӯ Ҷамолиддин Абдуллозода таъин шуд. Абдуллозода ба ин вазифа аз мақоми сардухтури беморхонаи Истиқлол омад, ки ба зудӣ ба як муассисаи муҳими қабули гирифторони коронавирус табдил гардид. Абдуллозодаро дар як соли кораш намояндагони матбуот ва ҷомеа танҳо чанд дафъа ба ҳангоми суханронӣ дар нишастҳои матбуотӣ диданд. Изҳороти ӯ тобистони соли 2020 дар бораи ин ки ҳеҷ як табиб аз коронавирус намурдааст, мавриди интиқод дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд. Рӯзи 5 май таваллуди ду шоири маъруфи тоҷик, Мирсаид Миршакар ва Мавҷуда Ҳакимова мебошад. Миршакар 81 сол умр дид. Ӯро пири адабиёти кӯдакони тоҷик меноманд ва мисраҳои ӯ «Ман калон мешавам»-ро ҳар кӯдаки тоҷик медонад. Мавҷуда Ҳакимова ҳамагӣ 60 сол умр дид, вале тавонист Аз худ ба унвони як зани пешқадам, рӯзноманигор ва шоир меросе гузорад. Ӯ яке аз хушномтарин сардабирони нашрияҳои Пионери Тоҷикистон ва маҷаллаи Машъал буд. Қурби рубли русӣ назар ба рӯзи гузашта бетағйир буда, 1000 рубл дар бонкҳо аз 140 то 160 сомонӣ иваз карда мешавад. 100 доллари амрикоӣ бошад ба 1240 сомонӣ баробар аст. Қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз 5 май чунин таъин шудааст. Бинандагони азиз, муҳлати ҷудо шуда барои барномаи Навид ба анҷом расид. Ташаккур ки то охир моро ҳамроҳӣ кардед. Ҳар хабар ва назаре доред, метавонед ба мо нависед. Рӯзатон ба хайр бошад.